ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, беҳтарин анами материалои мурам рангои навинкаш омадагӣ ҳастай. бовар кунед, рангошон рангои королевский бархтай. дидед, анами ранги ҷуда нест. ҳозир вай омадай бор 140 сомон 3 метрш. ҳамаш сангошон оригинали хамилёнзадагиай. ина бинед 3 метрш 140 сомон. шахсоне ки дар душанбе ҳастед, шумо заказ кунед, дархост кунед, дастафши ки мо мебара дар амҷа ба пулша дастата метиҳед. хулас ана бинед чӣ қадар хушрӯй. касоне ки дар ноҳияҳо ҳастанд ва ё пулша аввал равон мекунед, баъд мо гирифта шумода равон мекунем. бора россия ҳам доставка дорем, россия ҳам ҳама хел доставка. аввал пулша равон мекунед, баъд мо харида равонтон мекунем. хулас нигоҳ кунед, инаи ранги серияй, беҳтарин ранги фасон. ана ин коричневияй, ранги коричневиш. ана ин ранги королевский бархат, ҳам хеле цвет дора. диде, ана ин ранги хушрӯ, ана мияй ҳозир мо доштаги королевский бархат да. инами рангай. инчунин ана ин ранги новинкаяй, мана ин ранги новинкаяй. ҳозир 13 ранг ба фикрам омадагиай. ҳозир дигар ҷонестай ҳамаша кашоф кунем. барои аввай мехом аз замин бо нишонтиём шумода манекен да неу мақсаду дар замин нишон метиҳем. хулас дӯстони азиз, мо фақат интернет кати кор мекунем. касоне ки мисол мехоҳа мо доставка кунем, пас нависед. ина дӯстони азиз, ана ин ранг хушрӯй, нежно розовый. баъд ана ин ранга бисёр хушрӯ харидорӣ кардан. ана ин салатви, сабзи салатви метобад. дидед чӣ фасонаки хушрӯ. сангош бовар кунед, дар видео наомадестай блескош, вале аз наздик ҳам хе хамилёна хушрӯ метобанд. ки рабинед қафоша бинед чӣ хе блеск дора. беҳтарин ранго барои шумо. ино оптумда бо албатта ки арзон мешаванд. ина марҳамат, ана ин рангш медонед, болотовый рангай, болотовый хушрӯй аст ки озир ма бо дигароша нишон метим. кадомеш ки дар манекен нестай, шумода бо нишон метим. ана ин сиёҳуш, мана марҳамат, ранги сиёҳуш. ва ана ин бошад сабзи королевскиш. диде, сабзи королевскиам агар хоҳед дониста бошед ки ҳастай. дӯстони азиз, ана ин рангш барои ҳоҷиҳо бисёр мегиранд. ана ин рангшам хушрӯй. бесангчам ҳастанд ино. бесангошон 120 сомонай тозуҳош. касе ки сангдор мехоҳад 140 сомон. дӯстони азиз, марҳамат, метавонед дархост кунед.